салом дӯстон, имрӯз мехостам дар бораи дами шӯрудаҳо ё ин ки дамиши шикам ва якчанд намуд тарзи табобати онро ба шумо маълумот диҳам. Дами шӯрудаҳо ин худаш ягон хел беморӣ нест ва ба гурӯҳи бемориҳо дохил намешавад. Ин нишонаи ягон хел беморӣ мебошад ва ё ин ки нишонаи он ки шумо хӯрокҳои нодурустро истеъмол мекунед. Дами шӯрудаҳо хусусан баъди истеъмоли хӯрок пайдо мешавад ва бисёртар шахсро нороҳат мекунад. Дар инсон бисёртар атришка ё ин ки ба забони оддӣ агар гӯем оруқзанӣ пайдо мешавад ва ҳал кардани хӯрок низ мушкилтар мешавад. Сабабҳои пайдоиши дами шӯрудаҳо хеле зиёд мебошанд. Дами шӯрудаҳо метавонад аз гастрит, захми рӯдаи 12 ангушта, захми меъда, нодуруст кор кардани рӯдаҳо пайдо шавад ва инчунин метавонад дами шӯрудаҳо аз истеъмоли бисёр намуди хӯрокҳо, меваҷот, сабзавотҳо низ пайдо шавад. Масалан, истеъмоли карам, чеснок, пиёз, анор, ангур, себ метавонад дами шӯрудаҳоро ба вуҷуд биёрад. Барои он ки дамиш пайдо нашавад, чӣ бояд кард? Инчунин шир, маҳсулотҳои ширин низ метавонанд дами шӯрудаҳоро ба вуҷуд биёранд. Хубтараш мешавад ки ширро баъд аз истеъмоли ягон чизи дигар шумо истеъмол кунед. Мақсад дар шиками гурушна шир истеъмол накунед. Дар аввал шумо бояд истеъмоли сабзавот, меваҷотро кам накунед, чунки онҳо ба организми инсон фоидаи зиёде доранд. Шумо бояд фақат миқдори хӯрокҳои худро кам ва тез кунед. Масалан, дар як рӯз 3 бор шикамсери не ё 5 бор ва кам хӯрок хӯред. Вақте ки шумо шикамсери хӯрок истеъмол мекунед, ин ба меъда ва рӯдаи шумо нагрузкаи зиёдро ба вуҷуд меорад. Вақте ки нагрузка дар рӯдаю меъда зиёд шуд, ҳаракати он, кашишхӯрии он сустар мешавад. Ва вақте ки кашишхӯрӣ дар меъдаи рӯда сустар ки шуд, ҳамон протсесси брожении ё гниении хӯрокҳо дар рӯда зиёдтар мешавад ва ин боиси он мегардад ки дамиш зиёдтар пайдо шавад. Табобати дами шӯрудаҳо бошад чӣ гуна аст? Аз дорувориҳо бошад, якум эспумизан тавсия медиҳанд. Эспумизан бошад ҳамон газҳое ки дар рӯдаҳо ҷамъ мешавад, онҳоро ба берун мебарорад. Дуюм тавсия медиҳанд тримитат. Тримитат бошад кори рӯдаҳоро беҳтар мекунад, кашишхӯрии онҳоро нақстар мекунад ва намемонад ки ҳамон протсесси брожение ва гниение дар рӯда зиёдтар шавад, яъне намемонад ки дар рӯдаю меъда хӯрок зиёдтар истад. Ва инчунин барои кам кардани дами шӯрудаҳо, беҳтар кардани кори рӯдаҳо ва зиёд кардани бактерияҳои фоиданоки рӯдаҳо тавсия медиҳанд бифидум бактерии ё ин ки лактобактерии. Бифидум ва лактобактерии инҳо бактерияҳои фоиданоки организм мебошанд ва вақте ки дар рӯда онҳо ҷамъ мешаванд, бактерияҳое ки ба организми инсон зарар мерасонад, онҳоро кам мекунанд. Аз гиёҳҳо бошад, барои дами шӯрудаҳо бисёртар фоида дорад. Чой бо пудина, чой бо валерьянка. Валерьянкаро алафашро шумо метавонед аз аптекаҳо дастрас намоед. Чой бо ромашка ва барқарор кардани водный баланси организматон, яъне дар як рӯз миқдори муайяни обро истеъмол кардан. Умедворам ки навор ба шумо писанд омад. Саломат бошед.